Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз панҷшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Дар ин видео шуморо аз нарху навои имрӯзаи ҳамин бозор шинос месозем. Марамад видеоро то охирша тамошо кунем. Маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо меҳмон бошед ба канал обуна шавед. Рафтем. Муна сар кардем буқои калону майда. Ҳамаи намуди буқо мешава иншоалло. Наи буқаи якумон буқаи ала нархи 16000 бо савдо мешава бозор ай 14000 то 14500 нарх кардааст. Буқаи тайёр мана фарбе ранги бурш тоза. Буқаи навбати буқаи тарғел нархи 11000 бо савдо мешава бозор то 97 нарх кардааст. Буқаи тарғел буқаи калонтарини бозор ҳародаи российский нархиш 25000 бо савдо мешава бозор 17 када 17 бозор нарх кадааст. Кадаш кади одам борим мана чанд сола боша акам? Буқаи 2 сола будааст. Мана буқаи тарғел, буқаи навбатимон. Ҳа ютубка ташлаемиз. Майли ҳозир. Майли. Мана буқаи тарғел нархиш 13000 будааст, бозор 11 кадааст. Сунда мана буқо ҳаст. Нархини айтинг ака. Уну 14.5 сот дига. Шуна? Мана буқа савдо шудааст. 14500 savdo shida mana. Bular-chi? Nay zarda 11000 narx qilasiz. 11 da nadodim nega. Bunisi-chi? Inosh so'ybish nabudas. Hozir. 14500 da savdo shidagi buqa. Buqoyi kalon bitta buqa. Har dusha 25 dusada. 25 dusad me har dusha o'zi narx qilasiz 25 dusada dudagish neist. Har dusha mana buqoyi farbe, buqoyi tayyor. Mana. Na buqayi navbatimon buqayi zottor 16 dedingiz a 13 8 qildi narxi 16 buda 16000 bu savdo meshava bozor 13 800 narx qilasiz 13800 bozor narx kerak. Na kalontarin buqayi bozor нархиш 30000 будааст бо савдо мешава бозор то 26000 нарх кардааст. Ин буқаи калона буқаи бешох нима парода бува? Пародаша намедонам. Мана Nagoyi bo'g'iz. Nechinchi bolasiga bu? 4-chi bolasida. Cho'rim gusalashda bo'g'iz, narxi 12000. Bozor necha qildi? Bozor 10.5 narx. Dahning bozor narxi. Bunisi-chi? Ikkilasini. 1 xil narx ha? Isham omu narx budast. Chand pulay? Chankat bozor? Narxish naygov gusalador 11 bozor narx qadast. Narxish 13000. Nechinchi bolasi bu? Yakum gusalash. Pacha. Suti qancha bo'lsa buni? Suti 5 litr shir. Na buqayi siyai kalon. Narxish 9000 bu savdo meshava bozor то 86 нарх кардааст.
ай қафош 86 бозор нарх кардаги айра буқаи карпат нархаш 10,000 будааст боз савдо мешава бозор то 9,000 нарх кардааст буқаи зотӣ буқаи швед нархаш 11,000 будааст боз савдо мешава пародуша бинед бозор то 98 нарх кардааст 9800 9800 то надодум мега на бухои оптум 5-6 буқа манаиш 10,000 боз савдо мешава манаиш 9,000 будааст савдо мешава бозор чанди кадака бозор 75 иша чи 88 иша бозор нарх када сеюм иша чи ҳамиҳа байнанги наиша 9,000 бозор нарх кадааст иш чанд пул боша иш 10,000 кадана 10,000 бозор 95 иша нарх кадааст синдам хо ҳаст наи буқаи алара 62 95 кара на буқаи ала нархаш 8,500 боз савдо мешава бозор то 7,500 нарх кадааст качаи хушрӯча будайнек на буқаи навбатимо буқаи гизала нархаш 8000 будааст боз савдо мешава бозор то 7,500 нарх кадааст 7500 на буқаи зотӣ нархаш 9000 будааст боз савдо мешава бозор 7700 нарх кадааст 7700 бозор нарх кадааст خریدار باشی بیاین پیش خریدارا باشه مرحمت 902 66 902 66 67 83 67 83 خریدارا باشه مرحمت با یافت میشه هم خیلی بخواه mana bitta buqay shved است با یافت میشود buqay navbatimo narxi 6,500 kutesta bu savdo meshida است bozor to 5,500 narx karda است 5,500 narx karda است bozor mana seta buqa tamam buqora megin 7000 bude است mana seta qadishon yaxhi buqa bozor 64 narx karda endi bozor 64 narx karda на буқачаи ёш нархаш 6,500 будааст бо савдо мешава бозор то 5,500 нарх карда и чанд моҳаи 8 моҳа буқача будааст на буқачаи зотӣ буқачаи ёш нархаш 52 бо савдо мешава бозор кадааст 40 неч қилdi 45 бозор нарх кадааст 4500 саҳар нарх кардаги буда буқачаи ёш нархаш 7000 будааст бо савдо мешава бозор 57-58 нарх кадааст буқачаи зотӣ дута буқача барои бони мти 5500 будааст бо муомила дора бозор 9 чанд кан 9200 ҳар душа якҷоя нарх кадааст 9200 дудагиш нест на буқачо барои бони на буқаи зотӣ миёниш дароз сози савдо кадеста нархша 9 гуфтеста бозор 8000 савдо кадеста мега мана буқачаи зотӣ на буқачаи навбатӣ бо буқачаи ёш нархаш 6000 будааст бо савдо мешава бозор 47-48 нарх кадеста буда
Dutta buqacha, yakta g'unajin. 55 guftesta bu savdo meshava. Joy pul girish 52 budast. 52 guftesta joy pul girish ham dutta buqachara. Sha. O'zi g'unajinchara ham mefahmayman. اینم مال اسلام دینه نه g'unajin 36 budast. چند کد است بزرگ؟ تماشاش کنه بزرگ نمیگن بزرگ چی نکد است ولی 36 گفته است. یکم خریداره یا نه نه صاحب ما فروشنده؟ اینم اسلام دینه اینا بچه‌ها تماشا کنه بچه‌ها سرگوز با هم سلام اینا نه بقچه ذاتی منه بینه اختان нархиш 7000 гуфтеста бо савдо мешава. Барои чи 7000 барои ки инам пародаша. Пародаш вообще дига намуда ира. Бозор 56 6000 нарх кадааст. Навин пачара. مکنه خیلی آدم من بالا